Владимир Путин азмаш барои таъсиси мақоми муовини раиси шӯрои амнияти Федератсияи Русияро баён дошта, ба ин мақоми Дмитрий Медведевро пешниҳод кард. Медведев нахуст-вазири Русия, ки имрӯз аз истеъфои ҳукумати таҳти роҳбарияш хабар дод, метавонад мақоми ноибии шӯрои амниятро гирад. нияти ташкили чунин мақомро раиси ҷумҳури Русия баён дошт. Дмитрий Анатольевич Медведев роҳбари давлат раиси ҷумҳурии Русия буд ва тақрибан 8 соли охир дар садри ҳукумат қарор дорад. пешниҳоди Медведев ба мақоми ноибии раиси шӯрои амнияти Русия дар ҳолест, ки роҳбари ин шӯроро худи Владимир Путин ба уҳда дорад. ҳайати ҳукумати Русия, ки 18 майи соли 2018 ташкил шуда буд, имрӯз дар ҳайати пуррааш ба истеъфо рафт. ҳукумати таҳти роҳбарии Медведев аз 32 узв иборат шуд. Владимир Путин ба аъзои ҳукумат барои кори муштарак сипос гуфта афзудааст, ки на ҳамаи аҳдоф амалӣ гардиданд. Путин афзудааст, ки бо ҳар яке аз вазирон дар алоҳидагӣ мулоқот хоҳад кард ва хостааст, то ташкилии ҳукумати ҷадид вазифаҳояшонро иҷро кунанд. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Медведев ҷояшро алиш мекунад ва ҷои Медведевро кӣ мегирад ва президент кӣ мешавад? Ҳатман нависед дар комментария.